салому алайкум ба ҳамаи муҳоҷирони ғарибии Россия. Нигоҳ кунед ки устои мо дина рӯз омад, нигоҳ кунед худованд чӣ хел додаиш. Бор нигоҳ кунед абари боло чӣ хел шитай бо худаш гап зана. бародарони азиз нигоҳ кунед, ена нигоҳ кунед. Парвардигор ҳамата нигоҳ дора, анам хел битатун. Ена нигоҳ кунед. Як лайк мемунӣ, як падарка мегирӣ. Як подписатсия мемунӣ, як музей дуруш пашдор. Ена нигоҳ кунед. На пайтова мепӯшӣ, на носки. Падарка. Ена нигоҳ кунед. Нагем ки дуруғай. Ена нигоҳ кун. Ена. Холодам ҳастаян, холода. Дорум ена размери 38 40 ҳама ҷан. Я лайк ба миҷа мемунӣ, якта падарка мегирӣ хола.